рафти таълиму тарбия дар мактабҳои кишвар якранг нест ва омӯзгорон низ дар муносибат бо хонандагон аз усулҳои гуногун истифода мебаранд. толибилмон дар навбати худ кӯшиш мекунанд вазифаҳои бардӯштдоштаи худро сарбаландона иҷро кунанд. пеш аз ҳама дониши васеъ ва гирифтани баҳоҳои арзанда. лекин аз таҳлил, баррасӣ ва мушоҳидаҳо дидан мумкин аст ки на ҳама хонандагон кӯшиши доштани баҳои хубу аълоро доранд. ба ҳалли ҳамин масъала дар барномаи навбатӣ назар мекунем. дуруд. омӯзгорони собиқаи кории чандин сола дошта дар мактабҳо бар он назаранд ки баҳо оинаи дониш буда ба малакаву маҳорати хонандагон гузошта мешавад. аммо агар дониши хонандагон ғайри қаноатбахш бошад, пас маълум мешавад ки оина шикаста ё нуқс пайдо кардааст. меъёри гузоштани баҳо ва таъсири он ба хонандагон мавзӯи навбатӣ барои баррасӣ намуданд. баҳо бояд характери субъективӣ надошта бошад, бояд характери объективӣ бошад. чӣ гуна? яъне муаллим ҳар чизе ки мехоҳад, дилаш мекашад, ин баҳоро бояд намонад. бояд баҳо як меъёри муайян дошта бошад. омӯзгорро мебояд ки пеш аз ҳама меъёри баҳогузориро донад, ки ба кадом хонанда баҳои 5 гузорад, ба кадом хонанда нею ба кадом ҷавоб баҳои 5 гузорад, 4, 3, 2, 1. рафти таълиму тарбия дар макотиби кишвар аз омӯзгорон тақозо мекунад ки ба дониши хонандагон баҳо гузоранд ва бо ин роҳ сифати тадрис муайян карда мешавад. идея аз устодон бар он назаранд ки баҳо ба 3 сабаб гузошта мешавад: ба тарзи объективона муайян намудани сатҳи дониши хонандагон, ҳамзамон омӯзгорон муайян намудани то кадом андоза аз худкунии дарс аз ҷониби толибилмон ва рӯҳбаланд намудани таҳсилкунандагон. ҳама кор бояд натиҷаву худашро дошта бошад. инсон барои чизе кӯшиш мекунад, ғайрат мекунад ва натиҷаи ниҳоии ӯ инсонро ё ҳавасманд мекунад корашро давом диҳад, ё ки баръакс одамро ноумед мекунад ва одам аз давом додани ин кори худ, амали худ даст мекашад. ва ҳамин натиҷаи ниҳоии ҳар як фаъолияту амал ин баҳо аст. гурӯҳи дигари омӯзгорон ҳангоми баҳогузорӣ чунин иловаҳо намуданд: мукаммалӣ ва дурустии ҷавоб, дараҷаи дониш ва дарки маводи омӯхташуда, ҳусни баён ва равонии нутқ, хулосабарорӣ, қобилияти эҷодкории хонанда, риояи меъёри забони адабӣ дар вақти ҷавоб додан, аз дарсҳои гузашта огоҳ будани хонанда. вақте ки бача, шогирд, хонанда кӯшишу ғайрат мекунад, мехонад ва меҳнат мекунад, натиҷаи кори ӯро устод баҳо мегузорад ки то кадом андоза ӯ муваффақ шуд ё нашуд. ва баҳои мусбии муаллим дар дили бача як гуфтан мумкин аст як қувваи ботинӣ пайдо мешавад, ки бача барои худ қарор қабул мекунад ки ман дар роҳи дуруст ҳастам ва кори ман дуруст аст. хонандагоне ҳастанд ки доимо ба дарс тайёр ҳастанд, омода ҳастанд ва агар берун аз барнома мо вазифа супориш метиҳем, онҳо тайёр ҳастанд. аммо вақте ки назди тахта мебароянд, ба савол супоришҳо пурра ҷавоб медиҳанд, ба саволи худи рафиқонашон агар ҷавоби дуруст надиҳанд, онҳо худашон дар назди тахта мегӯянд ки ман ба як савол ҷавоб надодам, сазовори баҳои 5 нестам. хонандагоне ки сусхон ҳастанд, як зина баланд мебонем, то ки зиёдтар кӯшиш кунанд, ҳаракат кунанд ва худро ҳамчун хонандаи фаъол ҳис кунанд ва ҳамин чиз ба роҳияи хонандагон кӯмак мерасонад ки аз мисол хонишашон хубтар, аълотар шавад. баҳо меъёри стандартии худро дорад ва дар дарс мо бояд ки аслан аз рӯи ҳамон меъёрҳо баҳогузорӣ кунем, лекин лаҳзаҳои дарс мешавад ки мо камтар аз меъёрҳо берун ҳам баромада метавонем. шахсан ман агар аз таҷрибаи худам гӯям, ман кӯшиш мекунам ки ба хонандагон баҳоро худи хонандагон гузорам.
донистани меъёри баҳогузорӣ яке аз омилҳои муваффақияти кори омӯзгор ба шумор меравад. Ба ҷавоби хонанда гузоштани баҳои ҳаққонӣ дар дили шогирд нисбат ба фан ва дарсдиҳанда ҳисси эҳтиромро бедор менамояд. яке аз шартҳои асосии гузоштани баҳо ҳатман шарҳ додани он маҳсуб меёбад, зеро толибилмон мехоҳанд донанд, ки имрӯз омодагии онҳо ва натиҷаи мутолиа ва ҳалли масъалаҳояшон арзиши кадом баҳоро дошт. агар омӯзгор хонандаро дар ҳалоидагӣ ва дар умумӣ дӯст дошта натавонад, вай омӯзгори хуб шуда наметавонад. омӯзгор бояд пеш аз ҳама равоншинос бошад ва бояд психологияи хонандаро хуб дарк карда тавонад. ҳастанд хонандагоне ки донишу маҳорати хуб доранд, лекин онҳо фаъолияти хуб надоранд. барои ҳамин бояд омӯзгор ҳар як хонандаро ҳамчун психолог хуб донад, бадонро дарк карда тавонад. аввал бояд омӯзгор барои одоб баҳои алоҳида дошта бошад ва барои дониш баҳои алоҳида дошта бошад. вақтҳо мебояд ки барои хонанда бояд омӯзгор як балл баланд баҳо гузорад ва ҳолатҳое мебояд ки омӯзгор маҷбур аст ки барои хонанда як балл пас баҳо монад. сабаби асосии чунин баҳогузорӣ дар он аст ки омӯзгор бояд рӯҳияи хонандагонро нақш шинохта кунад ва ҳар як хонандаро бояд рӯҳияша ба инобат гирифт ва баъд баҳогузорӣ бояд кунад. чунки хонандаҳое ҳастанд ки хонишашон суст аст ва бо воситаи як балл баланд кардани баҳои онҳо метавонанд хонандагон аз ҳолати сустхонӣ ба пешравӣ, яъне хониши хуб баъд аз хуб аъло шуда раванд. ҳаст хонандагоне ки саъю кӯшиши зиёд мекунанд ба дарсҳо доимо омода ҳастанд, аммо сатҳи дониши онҳо ҷавобгӯи баҳои 5 аъло намешавад. вақте ки мо ба ӯ хонанда ҳар қадар ки кӯшиш мекунем аз ҳамун мавзӯи буда савол медиҳем, мавзӯъро тайёр кардааст, аммо ба умқи масъалаи ҳамун мавзӯъ дуруст сарфам нарафта истодааст. ба саволе ки аз доираи ҳамун мавзӯъ медиҳӣ ҷавоб дода наметавонад, аммо хонанда кӯшиш кардааст, вазифаи хонагиро тайёр кардааст, мисол тамоми супоришҳо аз тарафи омӯзгор дода шудааст, тайёр кардааст. барои рӯҳияи ҳамон гудакро мисол хонандаро баланд бардоштан баҳои 5 мегузорем, аммо гуфта як бор мегузарем ки дафъаи дигар мисол агар ба дарс омода бошӣ, тайёр шавӣ, як бор дигар кӯшиш кун ки дар чизе ки дар қоида омадааст ба умқи он масъала сарфаҳм равӣ. ба хонандае ки баҳои воқеӣ медиҳӣ, албатта ба вай таъсири хуб расонда метавонад. аз кадом ҷиҳат? вақте ки мо ба хонанда баҳои воқеӣ медиҳем, мисол хонанда ба дарс он қадар тайёр несту мо ба вай баҳои баланд мегузорем, хонанда дарси дигар фикр мекунад ки ба ҳамин қадар саводе ки ман доштам баҳо гирифтам, албатта ҳамин бас аст. барои ҳамин бояд ки мо пеш аз ҳама баҳоро воқеӣ гузорем, ба хонанда таъсир расонда тавонем ки имрӯз ту ба дарс он қадар тайёр нестӣ, мисол мон ба ту баҳои 3 мондам, акнун метавонед ки ба дарси дигар хубтар тайёр шавӣ ва хонанда дар он ҳолат метавонад ки боз ба тайёрӣ хубтар ба муассиса ворид шавад. лекин боз дар ҳамин байни хонандагоне ёфт мешаванд ки онҳо қобилияти сусти аз худкунӣ доранд ва ё мехоҳанд аз худ кунанд, кӯшиш менамоянду, лекин бо ҳар гуна сабабҳо ки ин сабабҳои ирсиву психологиву дигар таъсир мекунад, наметавонанд ки ҳамун сазовори баҳои 4-5 шаванд, чунки ҳамун майнаи сари онҳо дуруст мумкин ки суст қабул мекунад. бинобар ҳамин омӯзгорон баъзан ба ин гуна хонандагон аз сабаби он ки бисёр кӯшиш мекунанд, вай тарбияи хуб доранд, савол метиҳанд ба омӯзгор, ана ира ман чӣ хел кунам, инҷа чӣ хел мешавад, ана ина ман тайёр кардам, ҷавоб метиҳам, хел гуфта. вақте ки хонанда кӯшиш мекунад, дар ин вақт омӯзгор метавонад ки барои фаъол гардондани ин гуна хонандагон баҳои 4 хуб монад, як баҳо баланд монад ки ҳамин хонанда ҳис кунад ки ман кӯшиш кардам, хондам, омадам ҷавоб додам, вай даст мебардорад, ман ҷавоб додам, лекин баъзан дар баъзе нуқтаҳо дар мемонад, чунки яки қабули вай ҳамин хел аст.
баҳо бояд ба сифати кор мувофиқ, объективона дуруст ва ҳаққонӣ гузошта шавад. яъне ҳангоми баҳогузорӣ ба заҳмат ва донишу малакаи хонандагон беэътиноӣ, зоҳирпарастию шаклгароӣ набояд ҷой дошта бошад. бахусус риоя нагардидан ба меъёри баҳодиҳӣ ҳамчун ченаки дониш боиси гуногунақидагӣ, дилсардии хонандагон нисбат ба таълим ва норизоӣ дар байни онҳо мегардад. мешавад ҷойҳое ки мо бо бачагон дар рафти дарсҳо шӯхӣ мекунем, аз ин сабаб муаллимон ба мо паст мемонанд. ҷойҳое мешавад ки мо бо муаллимон хай баҳс мекунем ки чаро ба мо боҳои паст мондед. муаллимон ҳама вақт ба мо як гапро нишон медиҳад ки олим шидан осон асту одам шидан қин аст. сараввал шумо бояд бачаҳо аввал одобро дар ҷои аввал монеду баъд донишро. Инчунин аз ин суханони муаллима мо баҳра гирифта кӯшиш мекунем ки аввал одобро дар ҷои аввал монда баъд донишро пеш барем. баъзе ҳолатҳое мешавад ки мо баҳои паст мегирем, мо аз ин рӯ афтода намешавем, балки суханони муаллимаҳоро ба эътибор гирифта ё ин ки дар хона агар моро сарзаниш кунанд, мо ин суханҳоро ба назар гирифта кӯшиш мекунем ки боз ҳам хубтар дарсҳоро тайёр кунем ва дарсҳоро бо баҳои хуб ҷавоб диҳем. ман дар муассиса бо баҳои хуб аъло таҳсил мекунам. гоҳе вақтҳое мешавад ки мо ба дарсҳо бетайёрӣ омада, омӯзгорон ба мо баҳои миёна мегузоранд ва мо кӯшиш мекунем ки баҳои хуб гирем. ман орзу дорам ки ҳамроҳи ҳамсинфонам имтиҳонҳои давлатиро бо баҳои хуб аъло супорем ва дар мактабҳои олӣ дохил шавем. тамоми омӯзгорони мо барои мо таъкид мекунанд ки мо насли ояндаи миллат мебошем. аз ҳамин сабаб мо суханҳои онҳоро ба назар гирифта дар рафтҳои дарс кӯшиш мекунем ки омӯзгоронро аз худ қаноатманд кунем. ҳолатҳое мешавад ки мо баҳои қаноатманд гирифта наметавонем. аз ҳамин сабаб мо бояд кӯшиш кунем ки баҳои худро ислоҳ кунем ва аз паси ислоҳи баҳои хеш бошем. хонандаи ки мисол панҷхон аст, вақте ки 4 мондед, вай боз ҳам кӯшиш мекунад ки фаъолтар бошад. албатта дар 5 ҷавоб дод, лекин вақте ки 4 мондем, боз ҳам хубтар ҳаракат мекунад. ва боз ҳам мегӯям ки хонандаҳоро бояд ба инобат гирем, чунки баъзе хонандаҳои панҷхони ҳастанд ки агар ки 4 мондем, нороҳат мешаванд. албатта сабаб мешавад ки аз ҳамон фане ки мо дарс метиҳем, хонишашон пастар шавад. ва агар хонандаҳое ки боз ҳам панҷхон ҳастанд, аълохон ҳастанд, як балл паст кардем, боз ҳам ҳаракат кӯшишашон зиёдтар мешавад. хонандае ҳаст ки дар дарс бисёр бетоқат аст, ба дарс омода нест, кӯшиш мекунад ки он хонандагони дар бараш нишастаанд ки ба дарс омода ҳастанд, онҳоро ғам метиҳад, ё қалам аз дасти онҳо мегирад, ё ин ки дафтарашонро мегирад. барои ин хонандо мо пеш аз ҳама бояд психолог бошем. барои ҳамин вақте ки ба дарс ворид шудем, ана ҳамин хонандагоне ки бештар дарсро вайрон мекунанд ё ки баҳои ғайри қаноатбахш мегиранд, ба онҳо мо нисбати анам дониши онҳо ягон вазифа супориш медиҳем. ҳар қадар ки кӯшиш кунем бо баҳои 5 мо баҳоиро ҷамъбаст карда наметавонем, аммо ба ҳар ҳол кӯдакро рӯҳияшро баланд мекунем ва ҳамин як меҳри ӯ нисбати ҳамин фани мо мешавад. бисёри вақт мушоҳида мешавад ки ҳамон омӯзгороне ки сахтгир ҳастанд, баҳои дурусту аниқ мегузоранд, яъне баҳои воқеӣ ба дониши хонанда мегузоранд. хонандагон бештар ба дарсҳои ана ҳамон гуна омӯзгорон бо тайёрӣ хуб меоянд ва кӯшиш менамоянд ки ба дарс дер надароянд, дарсро вазифаи хонагиро тайёр карда биёянд, бо ҳамон ашёҳои дарсӣ дар дарс бошанд. вақте ки хонандаи синфи 11 ба тариқи маркази миллии тестӣ ҳуҷҷатҳояшро супоридааст, вақте меравад вай аз ҳамон фане ки шумо дарс мегӯед бали гузаришро намегирад, соҳиб намешавад, падару модар аз гиребони шумо медорад ки барои чӣ шумо ба фарзанди ман баҳои 5 ва 4 мондеду вай аз ҳанамин фан бали дурусти гузаришро нагирифт. ба хотири нагузоштани баҳои паст ва нороҳат накардани ҳолати равонию ҷисмонии хонандагон ҳангоми баҳодиҳӣ ба дониши амалию назариявии хонандагон ва эҷодкории онҳо, салоҳиятҳои вай ба таълим ва иҷрои амал дар сатҳи маҳорат ба инобат гирифта мешавад. пурсишу санҷиш яке аз усулҳои асосии ба ҳисобгирии дониши хонандагон маҳсуб меёбанд. ҷавоби хонанда бояд мураттабу мантиқан дуруст бошад. маҳорату истеъдод, қобилияту эҷодкориаш эҳсос карда шавад. дар вақти баҳогузорӣ омӯзгор бояд чунин хислатҳоро ба назар бигирад ва аз роҳҳое истифода намояд ки хонандагонро рӯҳбаланд карда тавонад.
آموزگار همینقدر کوشش میکند که بهای حقانی را از خواننده با طرز اصول پرسیدم جواب درست خواننده را به نظر گرفته با هم میموند. مثلا در اصول کاری هست که نمیشه من از فن زبان فیزیکا درس میگم در می مؤسسه در صنف‌های 7 درس میگم، لیکن بهایی که حقانی میگن حقانی که ما میمونیم از روی دانش خوانندگان ما دیده و وای کرده دانش خواننده را با هم میمونیم. لیکن باز خوانندگانی هستند که بسیار فریبگر هستند، میخواهند که دو جمله که از اول قرائت زیاد کردن آموزگار به وی بهای بلند موند میخواهند، لیکن بعدی یک روز اگر همون دو جمله جواب تیار کردگیشان را پرسید و یا جواب دادن نمیتوانند، چون که قرائت زیاد کردگی دانش عمیق ندارند. با اخلور آموزگاران فنی خوانندگانро دیدن ممکن است که با دانش، آداب و اخلاق و مناسبتشان نسبت به درس و آموزگاران و همسبقان خود تماما فرق دارند، یعنی بی‌اعتنایی نموده حتی بهاهای غیر قناعتبخش برایشان تاثیر نمیرساند. من همین خیلی بهایی میگذارم که خواننده خطاگی خودش رو حس کند، کمبودی خودش رو حس کند و هیچ یگان خیلی ناراضگی اعتراض نکند، چون که البته نه اینکه دویم بهای غیر قناعت بخش مانند خواننده رو و از خواننده باید آموزگار یک چیز خوب باید حتما چیز کرده گیرد، معلومات جمع کرده گیرد تا که بهای غیر قناعت بخش نماند. البته و وقتی که خواننده هایی که هستند من درس میگویم و درس میدیم از من بهای غیر قناعت بخش میگیرند، من تا امروز ندیدم که تا حال هیچ یگان خیلی ناراضگی بیان کنند، چون که من با دلیل با اثبات البته بهای غیر قناعت بخش میمونم. سالهای اولی فعالیت کاری ما خیلی اونقدر تکنیک و تکنولوژی ترقی نداشت. خواننده به یک کتاب تکیه میکرد و همه وقت به درس تیار بود. لیکن حاضر چقدر من از کامپیوتر استفاده میبرن، تمام شرایط ها مهیا است، یا که نمیدونم تاثیر چی باشد که حاضر نسبت سالهای پیش شوق و رغبت به خواندن کم است. من از چی میبینم میرم؟ کم کتابی بدیعی میخوانند. همین خواندن کتابی بدیعی نطق خواننده را انکشاف میدهد. وقتی که کتاب بدیعی بچه بسیارتر میخواند و میتواند که همون فکر خود را بیان کرده تواند. баҳодиҳии омӯзгор ба дониш, малака ва маҳорати хонанда аз омӯзгор масъулиятшиносӣ, дақиқназарӣ, ҳақиқатнигорӣ ва воқеъбиниро тақозо мекунад. шаффофияти баҳогузорӣ ба донишандозии хонандагон ва ҳавасманд намудани онҳо ба таълим нақши бориз гузошта метавонад. қисми зиёди муаллимон омили паст будани дониши хонандагонро пеш аз ҳама дар надоштани завқу хоҳиши омӯзиши онҳо мебинанд. ҳастанд хонандагоне ки ва ё баҳои ду ҳамонӣ фарқе надорад, баҳои се ҳамонӣ. ҳатто дар ҳамин муассисаи мо низ ҳоло хонандагони синфҳои нӯҳе ҳастанд ки аз якчанд фан баҳои ду чорякҳои худро бо баҳои ду ҷанбаст карда омада истодаанд. вақте ки мо ба бачаи ки тамоман дарс намехонад кам аҳамият метиҳем, дар он ҳолат бача боз бепарвотар мешавад. муаллим бояд пеш аз ҳама ба хонандагони бисёртар вақти худро гузаронад ки онҳо бетайёрӣ ба дарс меоянд, онҳо умуман ба дарс кам аҳамият метиҳанд. агар вақте ки ду дарс се дарси рӯи ҳам ҳамон хонандаро мо пурсем, аз вай талаб кунем, мумкин ки вай ҳам боз камтарак ба пеш равад ва ба вай таъсир расонад. муваффақият ҳамон вақт дида мешавад ки агар майлу рағбати ботинии шахс ба кор зиёд бошад, инчунин кӯшиши ноил гаштан ба натиҷаҳои баланд дар ӯ дида шавад. яқинан аксари омӯзгорон бо дар назардошти мушкилот фидоии касбашон мебошанд. пас дар бартараф намудани камбудии мавҷуда чӣ бояд кард? то синфи 7
назорат мебаранд, ана ҳамон рӯзномаҳои фарзандонашонро доим назорат мекунанд, доим тафтиш мекунанд. Он баҳоҳое ки ду яъне гузошта мешаванд дар рӯзнома ва дар зери ана ҳамон ҷои қайд барои волидайн дорад аз ҷониби роҳбари синф, аз ҷониби мисол ҳамон омӯзгорони фанӣ қайд карда мешавад ки мисол аз пайи ислоҳ шаванд ва волидайн доим назорати ҷиддӣ аз болои фарзанд барад. мутаассифона кам ба назар мерасад ҳамкории волидайн бо омӯзгороне ки мисол хоҳ фаниан хоҳ роҳбари синфанд. аз мушоҳида таҳлил ва нақли омӯзгорони ҷавону собиқадор бармеояд ки комилан риоя намудани қонуни масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ки махсусан муносибати густурдаи волидайнро ба хотири назорати дониши фарзандонашон дар муассисаҳои таълимӣ тақозо мекунад, метавон мушкилоти ҷойдоштаро рафъ кунад. албатта ман мехостам ки ҳамон волидайне ки то синфи 11 фарзандонашон дар муассисаҳои таълимӣ таҳсил мекунанд ҳамкории зич бо ҳамон роҳбарони синф бо омӯзгорони фанӣ дошта бошанд ки то ки хабардор шаванд дам ба дам ки фарзандонашон дар калом ҳолат аст ва дар калом ҳолати сифати таҳсилоташон давом дорад. вақте ки фарзанд баҳои д мегирад дар рӯзнома дар дафтари рӯзномаи вай навишта мешавад баҳои д ки аз кадом фан баҳои д гирифт, бо дар охири ҳафта ҷамъбаст мешавад аз тарафи роҳбари синфо, роҳбари синф мегӯяд фалон фалон ислоҳ карда шуд, ислоҳ шуд. бисёри падару модароне ҳастанд ки волидайне ҳастанд ки ба ин кор аҳамияти ҷиддӣ намедиҳанд. падарони хонандагони ҳамин муассисаи мо дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. тарбияи фарзанд ба модарон вогузор карда шудааст. дар дарстайёркунии фарзандонашон ёрӣ расонанд, аҳамият диҳанд, дар баробари фарз мекунем корҳои дигар фарзанд азиз, одобу донишаш аз вай азизтар мегӯянд. таълим ҳамон вақт шавқовар мешавад ки агар дониш, малакаю маҳорати даркорӣ барои рушди ҳаёт истифода бурда шавад. дар ин маврид ба натиҷаи самараноки раванди таълиму тарбия умед бастан мумкин аст. то барномаҳои баъдӣ муваффақ бошед.